ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Як хабари хуш анами намудо распродажа шидай, арзон шидай. Шахсоне ки присида будед духтарако ина нархи навкати метавонед харидорӣ кунед. Ира порсол вақте мо видео када будем 850 сум буд. Ана намедонам дуруст пеш бо видео када будем 800 буд. ҳозир боша бори нав беҳад бисёр омадагиай. Аз анами сабаб ин борора распродажа кардиян, арзонтар кардагиян. Метавонед ки нависед, занг занед, доставка мекунем. 700 сомон як либос шай. Касе ки бо дута мегира бо арзонтарак мешава. Марҳамат, беҳад рангои хушрӯ, сифатои якум. На ҳамаш якум сифатай. Ино заминошон ваяй мокри бархатай. Вайш боша инаи ороишотш боша ҳамаш кори дастӣ. Оз ман нишон метавонам бо кадом материалои фасони қиматӣ арзонтар шидагиай метавонед ки дархост кунед. Аз уношам нархошон, аз он нархоям бо хабар шавед. Анаи материалои закияям ҳастай. Ино 650 сомонӣ шидиян. Ино пеш қиматтар будиян. Шолкшай ина марҳамат, бори тоза дубайске. Набинед чӣ рангои хушрӯ. Шолкора шолки закия меган. Инай рангаш хушрӯай. бо арзон мешавад тамошобинони азиз. касе дета мегира бо арзон мешавад. аз ин нархое ки ҳозир ма гуфтам шумода. анаи шолкои новинка агар дар хотир дошта бошед иям қимат буд. 650 буд. ҳозир 550 сум шидай. чанд ранг дора. беҳтарин якум сортай. ира бинед чӣ хушрӯай. 550 сомон метавонед ки дархост кунед. доставка дорем. доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон аст ва ҳам берун аз он. на беҳтарин шолкои якум сорт. дӯстони азиз, анаи намудош бошад 600 сомон. И амхе паплини Туркия, паплини Туркии пиллагидай мулоими хушрӯ, ҳамаш кори дастӣ. уш заминаш мокри бархат буд 700 сомонаш. Аи 600 сомонаш бошад. Анамхе паплинай. Чӣ хушрӯча. Паплиншам мулоим, хучам нусха беҳад хушрӯ омадай. дар аними паплин. иҷа вишифкадоро ҳар хела ҳастай. ане вишифкадоро боша 1400 будай донада. на марҳамат дубайскиян. хулоса тамошобинони азиз, кадомеш ки дар кор шид нависед, мо доставка дорем.